اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در پیام نوبتی به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان ذکر کردند جوانان باید از همه قشرهای جامعه بیشتر فعال باشند، تشبسهای سازنده پیشنهاد نمایند، رمزهای دولتی، مقدسات ملی و دستاوردهای استقلالیت را حفظ کنند، در حیات سیاسی و اجتماعی تاجیکستان عزیز با دست و دل گرم و نیروی بنیادکارانه شرکت ورزند، امنیت دولت و شرف و ناموس وطنداری را حمایت کرده خود را از همه خوف و خطرهای نامطلوب جهان معاصر امین نگاه دارند و پرچمبردار این سرزمین، مرز و بوم و کشور مقدس همان باشند. همچنین پیشوای معظم ملت تاکید نمودند که جهت رعایت قاعده‌های حرکت در راه، پیشگیری کردن صدمه‌های نقلیاتی، حفظ حیات و سلامتی شهروندان، баланд бардоштани маданияти ронандагӣ ва тоза нигоҳ доштани шафати роҳҳо тадбирҳои муассир андешида шаванд. ҷиҳати амалӣ намудани дастуру супуришҳои болозикр вобаста ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, таъмин намудани бехатарии ҳаракат дар роҳ, пешгирӣ намудани ҳодисаҳои роҳу нақлиёт, гузаронидани суҳбату вохӯриҳо дар муассисаҳои таълимӣ ва фаҳмонидани риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба ноболиғон, махсусан хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҷониби масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ, нақшачорабиниҳо ва ҷадвали вохӯриҳои кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҳайати омӯзгорон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ тасдиқ карда шуда, иҷроиши онҳо мунтазам амалӣ гардида истоданд. Чунин як вохӯрии судманд дар гимназияи рақами 74 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ташкил ва гузаронида шуд. гимназияи мазкур дар ҳамшиати роҳи автомобилгар қарор дошта, дар он зиёда аз 3800 нафар хонандагон дар ду баст таҳсил менамоянд. дар ин вохӯрӣ кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ, роҳбарияти гимназия ва зиёда аз 300 нафар хонандагон иштирок доштанд. зимни вохӯрӣ таъкид гардид ки қисми зиёди содиршавии садамаҳои роҳу нақлиётӣ бо иштироки бевоситаи хонандагон ва ноболиғони синни то мактабӣ рух медиҳанд. роҳбари дастаи нодирон Наврас будам. боиси хурсандӣ ва хушҳолии мо омӯзгорони гимназия аст ки имрӯз дар арафаи рӯзи милитсия, дар арафаи ҷашни хеле бузург, яъне рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ ва Вазорати корҳои дохилӣ бо хонандагони муассисаи мо як қатор чорабиниҳо гузарониданд ки дар натиҷаи суҳбату вохӯриҳои баргузор гардида хонандагон ба худ маълумотҳои хеле зиёд дастрас карданд. мо омӯзгорони муассиса пайваста бо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҳамкорӣ ҳастем. дар муассисаи мо гурӯҳи нозирони Навраси ҳаракат дар роҳ фаъолият мекунанд ки онҳо таи 3 соли охир пайваста дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок менамоянд ва пайваста сазовори ғолибият мегарданд. кӯшиш менамоем ки мо омӯзгорон пайваста бо хонандагон ҳангоми баргузории дарсҳои қоидаи ҳаракат дар роҳ ки дар тӯли соли таҳсил 17 соат муқаррар гардидааст, аз нозукиҳои пиёдагардон ва нозукиҳои аломат дар роҳ бо онҳо ташвиқот, тарғиботи бештар барем то тавониста бошем садди роҳи қоидавайронкунӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳ бошем. илова бар ин, чунин суҳбату вохӯриҳои кормандони мақомоти корҳои дохила дар муассисаҳои таълимии миёнаи умумии рақами 8 ноҳияи Исмоил Сомонӣ, рақами 42 ноҳияи Фирдавсӣ ва дигар муассисаҳои таълимии шаҳри Душанбе гузаронида шуд. бо вуҷуди пурзур намудани назорат аз болои иҷрои қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак ва дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, муқаррароти онҳо беҳбудиро талаб менамояд. имрӯз масъулини пойтахт дар ҷойҳои серодами шаҳр барои ҳаракати бехатар ва амнияти шаҳрвандон гузаргоҳҳои зеризаминии замонавиро сохта ба истифода дода бошанд ҳам, вале баъзе хонандагон диду дониста ҷони худро дар хатар гузошта роҳро аз ҷойҳои номуайян шуда убур менамоянд ки ин амали онҳо ба оддитарин талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва одоби шаҳрдорӣ рост намеояд. ёдовар мешавем ки масъалаи маъриф чун яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ва манбаи асосии ташаккули захираҳои инсонӣ дар кишвар мавриди таваҷҷӯҳи доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. бинобар ин, роҳбарияти раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии кишвар аз тамоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, махсусан хонандагони муассисаҳои таълимӣ талаб менамояд ки иҷроиши талаботҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳро қатъиян риоя намуда бо рафтору кирдор
кирдори намунавии худ дар кӯча ва роҳҳо боиси ибрати дигарон бошанд. Наҷибуллои Ҳомиҷон, раёсати бозрасии давлати автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон.